ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. шумо бошад моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. мо бошад наворро оғоз мекунем. дӯстон, ба шумо ширкати шифофарморо тавсия медиҳем ки шумо аз ширкати шифофармо ҳама намуд доруҳои гиёҳиро дастрас карда метавонед. аллакай чанд сол мешавад ки мо бо ин ширкат ҳамкорӣ мекунем ва ба боварии комил ба шумо низ тавсия медиҳем. шумо метавонед ки аз ширкати шифофармо доруҳо барои хароб ва фарбешавӣ, барои дил, барои дарди мушакҳо, барои хунукзадагӣ, равғани тозаи сиёҳдонаро дастрас кунед ки ба ҳамаи дардҳо шифо мебахшад. ҳамчунин ширкати шифофармо ҳиҷома доранд ки дар он ҷо фитобочка, массаҷ ва ҳиҷома бепул аст ва шумо метавонед ки рафта ҳиҷомаи бепул гиред. барои ҳамин худи ҳозир ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои гиёҳӣ дар кории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали мо паҳлавон салом расонед. ҷангвари вазни ним вазнини ACA Бразили Силва ба финалистҳои вазни худ Фаридун Одилов ва Адлан Ибраҳимов муроҷиат карда чунин суханҳо навишт: муҳорибаи хуб ба шумо. соли оянда ман ин камарбандро мегирам, навиштааст Силва. бояд гуфт ки Силва дар ин гран-при иштирок карда буд ва дар як ду финал дар муҳориба зидди Адлан Ибраҳимов бо қарори доваро мағлуб шуда буд. лекин баъдан ӯ боз як муҳориба гузаронида бо тариқи нокаут ғалаба ба даст оварда буд. акнун чӣ гуна ки мебинем ӯ бо ғолиби муҳорибаи Фаридун ва Адлан барои камарбанд ҷангидан мехоҳад. ногуфта намонад ки муҳорибаи Фаридун Одилов зидди Адлан Ибраҳимов дар финали гран-при вазни 93 килограмми ACA рӯзи 13 декабр дар турнири ACA 182 ба нақша гирифта шудааст ва ғолиби ин муҳориба соҳиби камарбанди чемпионӣ, камарбанди гран-при ва соҳиби $1 миллион мешавад. муҳорибаи онҳо дар шаҳри Москва рӯзи 13 декабр ба нақша гирифта шудааст ва мо ба Фаридун барор орзумандем. ҷангвари 19-солаи вазни 61 килограмми UFC Раул Росас омода аст ки бо ҷангварони топ 15 муҳориба гузаронад. ба ман визафҳои ҳақиқӣ дар кор аст. ҳозир боварии ман дар октагон хеле зиёд шуда истодааст ва ман ҳис карда истодам ки бо рақибони топ 15 ҷангида метавонам. шахсан худи ман боварӣ дорам ки барои чунин муҳорибаҳо омодаам. лекин ҳатто агар ки ман омода набошам ҳам, ман омода шуда метавонам. вақте ки ба ман рақиб ва саҳнаи муҳорибаро медиҳанд, ягон каси аниқро ҳозир ман визав додан намехоҳам. ман танҳо камарбанд мехоҳам. кадом муҳорибае ки маро ба камарбанд наздик карда метавонад, ман барои гузаронидани ин муҳориба тайёрам, гуфтааст Росас. хотиррасон мекунам ки Раул Росас рекорди 10-1 дорад. дар UFC бошад аллакай 5 муҳориба гузаронида 4 ғалаба ва 1 бохт дорад. дӯстон, чанд муддат пеш якчанд сомонаҳои варзишӣ карди турнири UFC 308 дар Абу-Дабиро нашр карданд ки гӯё дар ин турнир Муин Гафуров бояд ки зидди Александр Топурия ҷангад. мо навор карда нишон додем ки ин хабар дурӯғ аст ва шаби гузашта худи Муин Гафуров дурӯғ будани ин хабарро тасдиқ кард. биёед суханҳои ӯро гӯш мекунем. салом алайкум ҳама бачаҳо. дина ака занг зад гуфт ки ва ми ҳама бародаро мехоҳам ки бои тамошоро ман Дубай бахшиш. ман дар Дубай бой надорум. ӯ файт кард дурӯғай. иншааллоҳ бои мо ба наздикӣ худоман розӣ боша маълум меша моҳи декабру ки январ. дах мо догу боше. ҳазор раҳмати фаҳм. чӣ хеле ки дидед дӯстон, ҳамон хабар дурӯғ буд. ҳамчунин дӯстон, Муин дар ин навор хабар дод ки муҳорибаи навбатии худро моҳи декабр ё ин ки январ мегузаронад. барои ҳамин дӯстон интизори хабарҳои нав мешавем. ба Муин бошад омодагиҳои хуб орзумандем. дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. фикру ақидаҳотонро нависед. ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. то боздид. хонободу сарбаланд бошед.